салом алайкум бародарои азиз, мухлисони бениҳоят муҳтарам ва дӯстдорони варзишу дӯстдорони спорту, яъне мухлисони ма ки мана бениҳоят дар интернет тӯли ду рӯза навистаистанд ки ака қафу нара ба пеш, ақиб нара ба пеш. Мо ягон вақт худованд накана, ягон вақт ҳам нашуда ки мо задни худ зада бошем. Мо ҳама вақт шашум ҳафтум скорост ё чамалак фақат ба пеш ра мекунему, ба пеш мерем. Албатта дар масъалаи бой ма рости гап ягон чиро намефаҳмидам. Қобил бародарум ҳар вақт чӣ мегуфтед? мақсад ки сабаб аввал салому алайкум ба ҳамаи тамошобинону ҳамин сабаб маштагим ҳаминҷа саҳар мақсад мо дар Москва дар як ҷоем дар як комната мақсад дар ҳамин як квартираем ҳамин саҳарро мехизим як гапа мегуфтам як гапа пафтор ин мегӯ безор кади қати ҳамин гап безор кади ҳамин гапа фақат ҳамун акаи маъруф кали маъруф мақсада кам хеле мегуфт. як рӯз дар промои акаи Мансур мегуфт фақат мақсад дидем ки ҳам хеле чӣ хеле мегуфт салом ба бародарои гариб мақсад ки як рӯз дидем ки акаи Мансур қатиям промо эфир дод ма суно бударо ана маъруф мегуфтаг ма ана мияй ана мега ба дар омад ки онҷа камтар салом алейк кадаги гапоё гирих не гапомонам нагире бай кам заридан мақсад гапоё сушид нам қаҷадам аст ки мо зурум кимчи ма гуфтум ого зур тон дар ман намерасам мо ҳеҷ нагуфтем ки мо чӣ кардем зур мо дар ту намерасам мақсад зур тон дар ман намерасам ба гуфтум ту маъруфи куфкуфи пуфпуфи маъруф дар толи сари калот мекунам туф гуфтам хеле мақсад хеле дигар дамо ҳар рӯз нависесанд ки шумо бояд бой монӣ ака бой дар корам расиде ки ба фикр ман ки ташкилиш мекунем ака рӯзҳои наздик мешава акаи маъруф ба фикр метавоне ки масъаларо дар ҳақиқат ҳамихта намешнохт дар ҳақиқат ҳамихта умуман намешнохт ма хай мақсад ҳамин инстаграм дарам чун тамошот мекардам ҳамин хай нахелаш бо гап занам мақсад. бародарои азиз, бародар маъруф, шумо дар худованд қувват бития. Ман ҳамон рӯза интизорум ки дар ҳам дурони клетка мегӯянд чӣ мегӯянд ман қати то бихӯрам. ҳамон рӯза ман интизорум худа дар муваффақият барори кор фақат дуо мекунем ки ҳамин як соперники қатима боши ки ҳамин таҳти дил адуши ягон ғараз ман дар ҳаётум ягон одамда надорум. ин намекунам аввалш худо охирш худо. ягон ғараз нест. ту мақсад зурита нишон доданӣ, варзишта нишон доданӣ, мара ки зади ошуча некем задум ошум шав бародар. бой сар шид бародаро рафтем. мақсад ҳаминҷа ки пешгап акад сурода ҳамин гап худат баромад аввал ҳамин масъалаи бой мо ягон чи дар дилмонам надоштем. ҳаминҷа ман сабаб шидам ки гуфтам ин ҳамин акаи маъруф набударо ки ҳамин даромадем аввал хел така саҳар кардим масъала дар гапи чи ки хай гуфтан дар конест дар иҷау неке таваккали ҳамон ба худо акаи маъруф тайёр шав ин акаи дусмода тайёр мешава ин бой ака конкретни мешава ин боя вақт мо дидем мақсад акаи Мансур худат устодум бос али бос боша иншоалло ки мо машқа бой дубора сар мекунем. ман рости як тӯли як мо ду мо буд варзишгоҳ ҳам нарафтем ягон ҷо нарафтем лекин сар мекунем машқа варзиш гарави саломатист. ман ба худат бародар соперники ма саломатӣ мехоҳам ки то ҳамон рӯза соқу саломат бошем, нам барем зинда бошем, аввалш худо охирш худо. во мехӯрем ба пеш. бой сар шид. мо ҳамин соли нав омадем бояд то соли нав дар Москва бестем алаки моро навистесан акаи душмода хай сӯсӯ ҳамин бой то нагзара мо намерем тоҷикистон обязательно ин бой ба фикр мешава. худата муваффақият бародар.